салом дӯстон, имшаб Истиқлол дар Лигаи Чемпионҳо иштироки худро ба анҷом расонд. Ниҳоят дар бозии даври охир пирӯзӣ ба даст овард ки ин бисёр муҳим буд барои мавқеи Тоҷикистон дар рейтинги Осиё. Ин барои ояндаҳо ки имкон медиҳад ба дастҳои тоҷикӣ то дар мусобиқаи асосии осиёӣ иштирок кунанд. Истиқлол дар бозии охир беҳтар бозӣ кард. Аслан дар ду рақобати аввал ҳам чунин амалиёт метавонист кор диҳад, вале дар охир чунин шуд ки гуфтем. Ин мавсимро дастаи Истиқлол бебарор анҷом дод. Акнун барои пайдо кардани футболбозони беҳтар маблағро бояд дариқ надоранд. Хуб, хабарҳои дигари футбол дар видеои имрӯза ҷо дода шудааст ки ба он ҳам шумо таваҷҷӯҳ доред. Дар ягон ҷо баъз рушнед мо бошад сар мекунем. Дӯстон, бозиҳои Евроҷамҳо идома дорад. Дар Лигаи Аврупо Вест Хэм Айнтрахтро пешвоз мегирад ки ин даста Барселонаро аз турнир паронд. Дар Лигаи Конференсия Рома ба меҳмонии Лестер сафар мекунад. Маурино дар роҳи гирифтани ҷоизаи навбатиаш мебошад. Ба ғайр аз Евроҷамҳо моро бозии калон дар Премер Лигаи Англия интизор аст. Дар Олд Траффорд Манчестер Юнайтед бо Челси вомехӯрад. оё Роналдо голзании худро давом медода бошад? Тамошои бозиҳоро бо 1x ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Себастьян Аллер дар дастаи Аякс карьераи худро шикастабандӣ кард. Пас аз натиҷаҳои бисёр хуби ӯ дар ҳайати Айнтрахт соли 2019 дастаи Вест Хэм суми рекордиро барои харидани ӯ ба дастаи кишвари Олмон пардохт кард. Гап сари 42 миллион евро меравад. Ва аммо дар Англия футболбози кодиоварӣ мавқеи худро пайдо карда натавонист. Баъд аз мавсимҳои ноком дар ҳайати дастаи шаҳри Лондон ӯ ба Аякс фурӯхта шуд. Дар ҳайати дастаи шаҳри Амстердам ҳамлагари 27-сола дар мавсими ҷорӣ дар ҳамаи мусобиқаҳо 33 гол дорад. аз ин миён 11 голаш дар Лигаи Чемпионҳо мебошад. Табиист ки баъд аз чунин натиҷаҳо таваҷҷӯҳ ба футболбози мазкур аз дастаҳои топ зиёд шуд. айни ҳол дар байни клубҳои бузург Бавария дар қиёс бо дигарон дар масъалаи ҷалби Аллер саросима аст. аз ҳайати мюнхениҳо сафдари сафшикани он Роберт Левандовски тобистон меравад. ишқи ӯ бо Бавария дар ҳоли анҷомёбист. ҳамлагари полшагӣ дар ҷустуҷӯи эҳсосоти нав аст, лекин Бавария зебос ва диққати чандин ҷавонмардро метавонад ба тарафи худ кашад. гуфта мешавад ки ба Себастьян Аллер варианти идомаи корнома дар ҳайати дастаи шаҳри Мюнхен писанд мебошад, вале гап на танҳо сари Бавария меравад. дар баробари ин даста боз клубҳои кишвари Англия ҳам ба бозингари 27сола мароғ зоҳир карданд. парвои он факте ки Аллер дар Англия ноком шуд ҳеҷ дастае нест. тибқи маълумотот Тенхаг ҳамлагари кодиовариро бо худ кашида ба Англия ба сафи Манчестер Юнайтед мебарад. он ҷо Кавани аз даста меравад. имкониятҳои Роналдо, Марсиал ва Решфорд хеле тангу торик ба назар мерасад. аз ин рӯ мутахассиси нидерландӣ мехоҳад дар дастаи наваш ҳамлагареро дошта бошад ки хуб мешиносад. арзиши Себастьян Аллер айни ҳол 40 миллион евро гуфта мешавад. маоши ӯ дар як сол 10 миллион аст. маълум ки ба пуррагии Левандовскиро ҳеҷ кас иваз карда наметавонад, аммо Аллер ҳамлагаре дониста мешавад ки стили бозиаш монанд ба Роберт гуфта мешавад. аз ин рӯ роҳбарияти дастаи шаҳри Мюнхен кӯшиши харидории ҳуҷумкунандаи 27-соларо дар ҳамин равзанаи трансферӣ хоҳанд кард. вақте ки номи Хамес Родригезро дар Google дар ҷои кофту ко мезанед, яке аз вариантҳои аввалине ки торнома ба шумо пешниҳод мекунад чунин аст: Хамес Родригез айни ҳол дар куҷост? воқеан шумо шояд чанд бор сари ҳамин суол андешида бошед. посух чунин аст ки бозингари Колумбӣ айни ҳол дар дастаи кишвари Қатар дар Ал-Райян бозӣ мекунад. гуфтагӣ бар ин, ҳамин даста дар Лигаи Чемпионҳои Осиё рақиби клуби мамлакати мо Истиқлол буд, вале Хамес дар бозиҳо бар зидди дастаи мо иштирок наварзид. таваҷҷӯҳ умуман ба Лигаи кишвари Қатар дар сатҳи умумӣ хеле кам мебошад. аз ин рӯ Хамес ба гӯшаи фаромӯшӣ рафтааст. бозингари Колумбӣ дар мавсими ҷории чемпионати Қатар 4 гол ва 6 ассист дорад. ягона чизе ки диққати мухлисонро дар рафти мавсим ба Хамес кард, ин кӯмаки ӯ ба ҳангоми бозӣ ба футболбози рақиб мебошад. гап сари он меравад ки дар рафти яке аз бозиҳои чемпионати Қатар бозингари дастаи рақиб Усмон Кулибалӣ сактаи дил шуд ва Хамес яке аз аввалинҳо шуда ба кӯмаки ӯ расид. гап дар ин бора нест. ба ҳар ҳол Қатар бар ин чемпионатҳо ҷои Хамес намудааст. танҳо баъд аз як соли бозӣ дар сафи Ал-Райян бозингари Колумбӣ дар пеши худ мақсад мондааст ки ба футболи Аврупо баргардад. ӯ аллакай ба агенти худ Жорже Мендеш гуфтааст ки барояш дар чемпионатҳои аврупоӣ дастаи нав ҷӯяд. хотиррасон мекунем ки дастаи охирини
аврупои Хамес Эвертони Англия буд. Барои баргаштан ба футболи Аврупо Хамес омода аст ки муонашро хеле кам кунад. Қаблан хабар дода шуд ки футболбози Колумбия метавонад ба ватанаш баргардад, вале баъдан маълум гардид ки ин футболбоз то ҳол маҳорати бозӣ кардан дар Аврупоро дорад. Акнун ба ӯ лозим аст ки ҳамин чизро собит намояд. яке аз дифоъгарони беҳтарини марказӣ дар футболи муосир дар дастаи Виллареал бозӣ мекунад. ин ҳимоятгари 25-солаи мунтахаби Испания Пау Торрес ба ҳисоб меравад. ин бозингар оҳиста-оҳиста ба нафари асосӣ дар мавқеи хатти дифои марказ мубаддал шуда нест. Табиист ки дастаҳои беҳтарини кишварҳои аврупоӣ таваҷҷӯҳи худро ба футболбози испанӣ зиёд мекунанд. аҷибаш ин аст ки грандҳои испанӣ камтар ба ин дифоъгар мароғ зоҳир карданд, дар ҳоле ки Барса ва Реал дар талоши бепул овардани Кристенсенҳо ва Рюдигерҳо бошанд, клубҳои Англия ба ҳимоятгарони мисли Торрес ва Жуэл Кунде чашм медӯзанд. айни ҳол се дастаи премер-лигаи Англия Челси, Манчестер Юнайтед ва Манчестер Сити дар талоши ҷалб кардани бозингари испанӣ мебошанд. Гвардиола мехоҳад аз ҳисоби дифоъгарон як деворе созад. Дигар наметавон фаҳмон ки ин қадар ҳимоятгарони бисёрро чӣ кор мекунад. Манчестер Юнайтед дигар ба ҳамаи ҳазлу мемҳое ки ба бозии хатти дифоъ рабт дорад тоб овардан наметавонад ва барои ҳамин мехоҳад барои Варан ҳамроҳи хуб пайдо кунад. Вале чунон менамояд ки аз ҳама зиёд Пау Торрес ба дастаи Челси дар кор аст. қариб ҳамаи дифоъгарони марказии дастаи шаҳри Лондон тобистон меравад. аз ин рӯ лондониҳо бояд ба ин мавқеъ футболбозони навро оранд. Челси кӯшиш мекунад ки аз Испания ҳам Пау Торрес ва ҳам Кундеро ба Англия биёрад. бозии дуввуми даври нимниҳоии Лигаи Чемпионҳо баргузор шуд. ин рақобати дастаҳои Ливерпул ва Виллареал буд. дастаи Клоп ки дар майдони худ бозӣ мекард фаворити ин рақобат ба ҳисоб мерафт. Энфилд барои рақибони Ливерпул дузах аст. инро яке аз бозингарони Виллареал Этьен Капу пеш аз ин бозӣ гуфта буд. бале бо ин гуфта баҳс кардан хеле душвор аст. Энфилд қалъае ҳаст ки забт кардани он барои дилхо лашкар мушкил мебошад. Виллареал бошад лашкараш нест. онҳо бештар ба артиши монанд ҳастанд ки худашон ҳамеша дар дохили қалъааш истода аз худ дифоъ кардан мехоҳанд. Унай Эмери бо кадом ҷиҳаташ аз Лемпар беҳтар аст, инро нафарони алоҳида бигзор таҳлил кунанд. вале як чиз аён аст, дар Энфилд аз Эмери дида Лемпар беҳтар дифоъ карда буд. бо чунин имкониятҳои зиёде ки Ливерпул дошт, ҳисоб бузургтар шуда метавонист. хотимаи пурсамар нарасид. омадани Виллареалро то марҳилаи нимниҳоии Лигаи Чемпионҳо ба бозии компютерӣ монанд шуморед. вобаста ба ҳар марҳилаи сатҳи рақиб мушкилтар мешуд. даври нимниҳоӣ барояшон дастаеро овард ки айни ҳол дар қатори ду клуби беҳтарини олам мебошад. Клоп бо Ливерпули худ дар мавсими ҷорӣ рақибони душворгузар зиёд дошт. ҳамин бозӣ барои Ливерпул дар мавсими ҷорӣ 55-ум буд. дар 54 бозии пеш аз ин дастаҳо бар зидди Ливерпул бозии боҷуръаттарро нишон медоданд. автобусро ҳам шикастан мешудааст ва Ливерпул инро собит кард. ба ҳамин тавон дӯстон бовар дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обнажданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.